Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Видеои ман аз саҳари рӯзай, соат 8 кӯдакҳоро мактаб бурдесам. Ҳаво ҳамин қадар хунук, барфу борон якҷоя задесай. И видеои ман охирин рӯзи пешаи каникули кӯдакҳо буд. Чанд қашид дар ҳамин телефони содагӣ. Рости хеле ки дар видео оянда гуфта гузаштам, ки монтаж кунӣ дар назари ман бисёр қин метова. Имрӯз монтаж мекунам, пага монтаж мекунам гуфта ҳами хел истода. Имрӯз ки камтар хушкам буд, монтаж кардесам. ҳаво камтар гарм кард. Хеле хурсанд шудем, ки тобистон даромадай. Небо хунукиёи пештара. Ана инҷа да ман футболка тайёр мекунам барои бачаи калонима, барои дарси физкултураш. Футболкаи сабз гуфтагиянд. Ман ба размери як майкаш қолаб гирифтесам. як хелоли фикр мекунам, ки ай рӯи футболка пора кардесай, барои ки ман ягон ҷода ученик истодагӣ нестам, ягон ҷо хондагӣ нестам, ки оптини бошам. Хел пора кунам бе қолабу бе вай кардан размер. ман ай ҳама вақт ба кӯдакома чӣ хел дар дарсҳои физкултура майкаи сабз, баъзеша сурх, яхелша зард, ҳами ҳар сол мефарманд. Ай магазин агар ёфтам мехарам, наёфтам инами хел худам мекунам, вай мекунам. Ягон футболкашонам монда, айрӯш пора мекунам, мегирам. хай ба ҳар ҳол ки айёдаш мебурам. ранги дӯзандое ки хондагӣ ҳастанд хай оптиня ранги ваёнеу. ба ҳар ҳол айёдаш ки мебурам, хай беҳтара. дар хона барои духтарам курта медӯзам ё барои худам курта медӯзам. каму беш айёдаш мебурам. дар ҳамин дӯзандагӣ ман бисёр завқ дорам. дар ҳамин ютуб мезанам, кадомиша ки дар зеҳнам бисёртар ки часпа, ҳамон чиза ман тамошо мекунам. ай ҳамон чиз ман пора карда медӯзам. Агар материал дошта бошам, хай худтон медонед, ки дар инҷа материала ёфтан қин астай. заказ мекунем, ҳамин интернет нигаҳ мекунем, материал ёфтем, заказ мекунем барои инами футболкаҳо. қайки давомшам мебинем духтаро. бо шумо баҳо дием, ки мо айҳдаш биромадем ё ки набиромадем.
футболкаи духтаги мо тайёр шид. Духтаро инаи магазиния ҳиссериш ҳиссавза мақдум духтам кубинеш мумайядаш буромадам ё не. Ана инҷада кекс кардагиём барои кӯдакора рецептш осон ки ҳаст. неки тез тайёр мекунам. мерези духовкада мемониш худаш як 25 минут баъд тайёр мешавад. температураша паст карда мемонам. падиёмам шурӯъ мекунам мулоимак намехел ай озони адача заказ кардагим посилкаи закази мо омад. ҳозир ку мебинем ку ҳамун заказҳои худмон ё не ман чизи майдаак заказ кардагим коробку ранги калон метавон. дар болош коғази холӣ будай найташ пачка шоколад заказ кардагим барои пухтупаз. ҳозир дигариша ҳоӣ мекунем куб дигаришам омада бошад. ишам шоколад дигар намудаш барои болои торта ороиш додан. ҳозир мебинем якҷоя. як коробкаи калонак да якчизи майдарам мемонанд дар бо параш коғаз. ҳайрон мешавад ки ман як чизи майда заказ кардагим чӣ ба як коробка калон омадагия. барои болои торт барои ороиш додан. ҳозир ҳӯй мекунем дар он шам мебинем якҷоя. инам коробкаи майдаак дарунашам шоколадҳои шарикчааканд. ҳиҷа камтар харид кардагем барои ҳамин рамазонда бегаи рӯзда овқот харид ки намефурад. фақат мева камтар меваги харид кардем ай бозор. инҷа баъди обеда ман ба сари кӯдакон мактаб омадагиём. берун дар барфу борон якҷоя барф майда будесай берун даштам кӯдакҳоро жуда кард то биромаданшона.
یکی گلاکوی مکتب بیرون در فوتبال بازی دارن تا گمی برون و دیتیوش و معلموش در تماشا کرده خیلی به همینجا بشمون خیلی خوش میکنم دوستان عزیز. خیلی تا ویدیو آینده.